боку пойтахти ҷумҳурии озарбойҷон яке аз бузургтарин шаҳрҳои зебо ва сернуфуз дар кавказ ки дар соҳили баҳри хазар ҷойгир шудааст. имрӯз ба ин ҷо ҷудокорони беҳтарини ҷаҳон омаданд ва аз 14 то 16 феврали соли равон дар мусобиқаи силсилавии ҷаҳони ҷудо Баку Гранд Слам 2025 яъне тозкулоҳи бузург ширкат меварзанд. дар мусобиқаи мазкур 258 варзишгар иборат аз 166 марду 92 зан бо ҳам рақобат мекунанд ки миёнашон 6 паҳлавон тоҷикистони азизи моро муаррифӣ мекунанд. боку Гранд Слам барои ҷудокорони тоҷик майдони комёбиву пирӯзиҳост. паҳлавони маъруфи тоҷик Темур Раҳимов дар вазни беш аз 100 кило соли 2021 медали нуқра ва соли 2022 медали тиллоро дар ҳамин ҷо ба гардан овехт. мулло Раҷаб Халифаев ҳам соли 2022 дар вазни то 66 килограмм соҳиби медали нуқра гардид. дар мусобиқаи соли гузашта Абубакр Шеров дар вазни то 73 кило дар финал аз Ҳидоят Ҳайдарови мизбон яъне озарбойҷонӣ мағлуб шуда медали нуқраро ба худ ихтисос дод. имсол дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар Боку Гранд Слам 2025 ду нафар Муҳиддин Асадуллоев ва Абубакр Шеров дар вазни 73 килограмм вориди майдон мешаванд. Муҳиддин Асадуллоев ҳамагӣ 18 сола буда соли гузашта дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон соҳиби медали тилло гардида дар Алмаато дар мусобиқаи ҷоми ҷавонон ҳам пирӯзӣ ба даст овард. ҳунарнамоияш миёни ҷавонон дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Душанбе бо медали биринҷӣ қадр шуд. имсол на танҳо дар Боку Гранд Слам балки дар Тошканд Гранд Слам ҳам ширкат меварзад. дар рақобати аввал Муҳиддин Асадуллоев бо паҳлавони гурҷӣ Георгий Шикилидзе қо месанҷад. Георгий соли 2024 дар Париж соҳиби ҷойи дуюм шуда дар чемпионати Аврупо мақоми сеюмро ба даст овардааст. Абубакр Шеров имсол ба ин мусобиқа омадааст ки медали нуқраашро ба тилло иваз кунад. паҳлавони 21 солаи тоҷик соли гузашта боз як медали нуқраро дар мусобиқаи Абу-Даби Гранд Слам ба даст овард. дар Анталияи Туркия ва Токио зинаи панҷумро ишғол намуд. ӯ ҳам мисли Муҳиддин дар тозкулоҳи бузурги Тошканд иштирок мекунад. дар натиҷаи қуръакашӣ Абубакр Шеров бо варзгири хорватӣ Роберт Классер мубориза хоҳад буд. Роберт соли гузашта дар Загреб дар мусобиқаи тозкулоҳи бузург соҳиби мақоми сеюм шуда дар 3 ҷоми Аврупо медалҳои биринҷиро ба даст овардааст. аз паҳлавонони дигари мо Беҳрӯзи Хоҷазода ва Сомон Маҳмадбеков ҳарду дар вазни 81 килограмм рақобат хоҳанд кард. Беҳрӯзи Хоҷазода ки қаблан дар вазни то 73 кило ҳунарнамоӣ мекард, вазнашро иваз намуд. соли гузашта Беҳрӯз дар тозкулоҳи бузурги Душанбе соҳиби медали нуқра шуд. ӯ дар финали мусобиқа аз Маҳмадбекови Тоҷикасл ки шарафи дигар давлатро ҳимоя мекунад мағлуб гардид. Беҳрӯз дар бозиҳои 19 осиёӣ дар Ҳанчжоуи Чин барандаи медали биринҷӣ шуда буд. паҳлавони 30 солаи тоҷик дар тозкулоҳи бузурги Париж мақоми панҷумро касб кард. паҳлавони олмонӣ Тимо Савелиус ҳарифи Беҳрӯзи Хоҷазода дар натиҷаи қуръакашӣ интихоб шуд. ӯ дар тозкулоҳи бузурги Қазоқистон соҳиби медали нуқра гардидааст. ҳамчунин дар Тбилисӣ дар тозкулоҳи бузург барандаи ҷойи сеюм гардид. Сомон Маҳмадбеков дар мавсими паҳлавонии соли 2024 3 медали биринҷиро соҳиб шуд ва дар бузургӣ медали бозиҳои Олимпии Париж шӯҳрату шаҳоматашро ба авҷи аъло расонид. дар Грандслами Боку ҳамчун паҳлавони рақами 2 ҷойгузин шудааст. медали биринҷии дигареро дар чемпионати Осиё ва сеюмашро дар Абу-Даби сазовор шуд. дар раддабандии ҷаҳонии паҳлавонон мақоми шашумро аз худ кардааст. дар қуръакашӣ паҳлавони олмонӣ Шамил Ҷавбатирови гурҷи аст рақиби Сомон эътироф шуд. ин паҳлавон соли 2024 ду медали биринҷии чемпионати кушоди Аврупоро дар Клуч ва Варшава соҳиб шудааст. онҳо дар даври дуввум бо ҳам рақобат менамоянд. имсол аз чӣ бошад ки дар вазнҳои то 73, то 81 ва то 100 килограмм ду нафари паҳлавонон аз Тоҷикистон дар Гранд Слам ширкат мекунанд. дар вазни то 100 килограмм Кароматулло Ҳакимов ва Ҷаҳонгир Маҷидов номнавис шуданд. Ҷаҳонгир Маҷидови 24 сола дар раддабандии ин вазн 102 аст. дар тозкулоҳи бузурги Боку ҷойгузини мақоми сеюм аст ва аз ӯ пеш Леонардо Гонсалеси бразилиягӣ ки
дар ҷаҳон дар зинаи шашум аст ва дота араи ҷопонӣ бо мақоми 17-уми байналмилалӣ мавқеъ гирифтанд. агар ба ин ҷойгиршавӣ назар кунем, пас барои ҷаҳонгир рақибонаш осонгузар хоҳанд буд. ҷаҳонгир дар соли 2024 се медали биринҷиро комёб гардид. аввал дар чемпионати осиё, сипас дар душанбе гранд-слам ва аз ҳама охир дар Абу-Даби. як ҷои ҳафтумро дар чемпионати ҷаҳони ҷавонон дар Абу-Даби, Имороти Муттаҳидаи Араб ва боз як зинаи ҳафтум дар мусобиқаи Раша ҷудо тур насибаш шудааст. баъди ин мусобиқа ҷаҳонгир ба тозкулҳои бузурги Тошкан меравад. ҷаҳонгир дар даври аввали мусобиқа бо паҳлавони маҷористонӣ, яъне Венгрия Тос Кристиан вориди рақобат мешавад. соли гузашта дар Боку ӯ соҳиби ҷои дуввум гардида буд. ҳамчунин дар чемпионати Аврупо нишони нуқраро комёб гардидааст. Кароматулло Ҳакимов дар миёни 14 нафар паҳлавонон дар вазни то 100 килограмм 11-ум шинохта шудааст. дар омори Федератсияи байналмилалии ҷудо дар бораи Кароматуллои 31-сола ягон маълумоте вуҷуд надорад. аммо охири соли гузашта дар Раша ҷудо тур ӯ ҳамаро қоил карда зинаи дуюмро ишғол намуд. Кароматулло дар вохӯрии ниҳоӣ аз Денис Коротаев мағлуб гардид. дигаронро бо маҳорати фавқулода олӣ ки шореҳони рус аз он мафтун шуданд шикаст дод. Кароматулло пас аз ин рақобатҳо тамринҳояшро дар Боку идома дода ба мусобиқаи тозкулҳои бузурги шаҳри Тошкан меравад. ҳарифи аввалини Кароматулло паҳлавони қазок Ислам Бозбаев интихоб гардид ва ин паҳлавон соли гузашта дар тозкулҳои бузурги Қазоқистон бариси соҳиби ҷои сеюм гардиду ду ҷои панҷумро низ комёб шудааст. тавре аз қуръакашӣ бармеояд, рақибони паҳлавони тоҷик ниҳоят пурқувват ва номдор буда аз паҳлавони мо матонату ҷасурӣ ва чустучолокӣ мехоҳанд. тозкулҳои бузурги Бокуи Озарбойҷон оғози мавсими имсолаи ҷудочиён аст. маблағи ҷоизавиаш 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибон дар ҳамаи вазнҳо бо 5 000 евро, барандагони медали нуқра бо 3 000 евро ва соҳибони нишони биринҷӣ бо 1500 евро мукофотонида мешаванд. албатта мусобиқа ҳамчунин дар пай имтиёзҳоро дорад ки ба паҳлавонон тақдим мешавад, то дар раддабандии мавқеи худро беҳтар намоянд. 15 феврал дар вазнҳои то 63 кг 70 кг миёни занон, 73 кг ва то 81 кг байни мардон ва 16 феврал дар вазнҳои то 78 ва аз 78 зиёд миёни занон, то 90 ва то 100 ва аз 100 кг зиёд байни мардон гузаронида мешаванд. ба ҷудочони кишварамон дар тозкулҳои бузурги Боку 2025 комёбӣ мехоҳем.